шуруъ аз 3 ноябри соли ҷорӣ интиқоли маблағ тариқи ҳаммиёни ICB ё бонки сармоягузорӣ ва қарзии Тоҷикистон ба кортҳои бонкҳои Русия қатъ гардид. намояндагони ин бонк чунин маҳдудиятро муваққатӣ ва сабабро техникӣ арзёбӣ карданд, вале аз шарҳи бештар худдорӣ намуданд. як мақомдор дар бонки сармоягузорӣ ва қарзии Тоҷикистон гуфт, ки мушкил ба таҳримҳои Аврупо бар зидди бонкҳои Русия рабт дорад ва масъалаи техникӣ низ дар пайи чунин таҳримҳо ба миён омадааст. дар ин бонк таъсири таҳримҳоро ба чунин маҳдудият расман тасдиқ накарданд, вале шарҳи бештарам надоданд, ки мушкили техникӣ чӣ гуна ва ё аз куҷо пайдо шудааст. дар суҳбати бидуни микрофон гуфтанд, ки ин маҳдудият танҳо ба интиқоли маблағҳо аз Тоҷикистон ба Русия дахл дорад. баъзе аз муштариёни бонк мехоҳанд мушкил зудтар ҳал шавад. ман ҳам муштарии ICB бонк ҳастам ва ман паёмак омад, ки аз 3 ноябр муваққатан равон кардани пул ба Россия тавассути кортҳо ва ҳамёни мобилӣ манъ шудааст. шояд ки бонк дар вақтҳои наздик ҳалли ин мушкилиро ёбад, чунки мо дар Федератсияи Россия бисёр муҳоҷирони тоҷик ҳастанд, ҳамватанон бисёр ҳастанд, барои кору фаъолияту хондан рафтагианд. бонки сармоягузорӣ ва қарзии Тоҷикистон дар ҳоле аз ин мушкил хабар дод, ки Иттиҳоди Аврупо дар доираи бастаи нави таҳримҳо алайҳи Русия, Спитаминбонк, Душанбеситибонк ва Коммерсбонки Тоҷикистонро ҳам ба рӯйхати таҳримҳо шомил намудааст. дар ин се бонк аз шарҳи мавзӯъ худдорӣ карданд. Баҳром Шарипов, коршиноси масоили бонкӣ, гуфт, таҳримҳо ба вазъи бонкҳо метавонад таъсир гузорад, зеро ба қатъи амалиётҳои бонкӣ марбут ба кишварҳои аврупоӣ аз сӯи муштариён даромади бонкҳо кам хоҳад шуд. ин як намуди хавфҳои эътиборӣ аст нисбати низоми бонкӣ, нисбати иқтисодиёти миллӣ, ки эҳтиёт кунанд, пешгирӣ кунанд дар доираи ҳамон талаботҳое, ки ба дигар давлатҳо ва ё пешбинӣ мешавад, инам эҳтиёт кунанд, аз чанде аз амалиётҳои бонкӣ худдорӣ кунанд. иқтисоддон Фозилҷон Фатуллоев назари дигар дорад. бояд қайд кард, ки тарафи таҳрим дода, яъне ки тарафи таҳрим эълон карда худ зарар мебинад. яъне ки он бонкҳо, он сармоягузорҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон маблағгузорӣ карданд, онҳо ба ҳар гуна мушкилиҳову ба ҳар гуна монеаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистону дар Аврупо акун дучор мешаванд. дар пайи эълони чунин таҳримҳо Бонки Миллии Тоҷикистон гуфт, ки паёмадҳои таҳримҳои Иттиҳоди Аврупо ба зидди се бонки тиҷоратии кишварро меомӯзад ва барои кам кардани оқибатҳои манфии он бо шарикони байнулмилалӣ машварат мекунад. дар изороти Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ҳам омадааст, ки ҳукумати Тоҷикистон вазъро мавриди омӯзиш ва пайгирӣ қарор дода, барои коҳиш додани паёмадҳои манфии ин таҳримҳо чораҳои зарурӣ меандешад. маълум нест мақомот дар ҳамкорӣ бо шарикони аврупои худ то куҷо метавонанд ин мушкилро ҳал кунанд. ҳарчанд намояндагони бонкҳо мегӯянд, ҳоло корашон мисли пештара идома дорад, барқе коршиносон бар инанд, ки дар сурати дароз идома ёфтани чунин таҳримҳо он метавонад ба низоми бонкии кишвар бештар таъсир гузорад.